ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. иншоллоҳ ки имрӯз рӯзи даст ҳалолкунӣ бачаҷономай тӯйшона аделна кайки соз ки шаванд ва тӯйшона аделна мекунем. имрӯз фақат бигем хирурго мебиёянд ва дастошона ҳалол мекунем. наворе ки бо мешава иншоллоҳ дар оянда баъди соз шуданашон баъд тӯйшона мекунем. тамошобино анак корои нимколаи мара биден. ҳозир шавҳарам занг зад ки устоо омадестиян, устои хирурго барои муҳаммаду мустафоро дастшона ҳалол кунӣ. тез як коса калон гӯшта гирифтам, майда реза кардам барои ош. да иҷа хомшурбом ҷӯшидестай, сабзиёма реза кардам. холоса да оҷа авқотом ҷӯшидестанд бигем. сраза и хонаро холӣ кардам, топ тоза палисоз кардам, трезоша як бор дига шуштам, налатам кати феям трезашвакам давҷа мондагиай. тезак иҷора бигем ба тамомо угул пугул паласоро баруша тагоша ҳамаро палисоз кардам, хушрӯ кардам, ҷо партофтам, ҳоли ҳичи намондам. 3 соат вақт дорам. 3 соат вақта ҳозир ҳам ош кардестам, ҳам хомшурбо, ҳам айс ҷои кӯдакоро соз кардестам, ҳам дастархон. ин айёра рости гап ба як нияти ами бачаҳом шумовардагӣ буд ки гармиш дай барои рӯшона ин айётон какан хушрӯакан. ама сразу дар фикрам омад ки беҳад бисёр дорем, ами плед амхали чиз дар хона беҳад бисёрай. ма ҳарди ҳамира бигем дута овард, ҳардуша барои таи пои кӯдако гуфтам чӣ қадар хайбо тозак хушрӯ монда будам. анака иншоллоҳ ҳозир ҷойгоҳошона соз кардестам. анамия яктаги ҳардушта мепартом. тамошобино ира ду параҳара мешидай. ина и параш хеле параша мешидай партоиву и парашам ами глакоша интихоб кардам. якташ хеле буда, якташ хеле ишам у параша мешава. и параш ина хеле розови як сара тарафи сафедча партофтам. ҳозир гирдошона тометим. ина тамошобино ак намедонам ба фикрам ки созай ҳардакшда аделна партофтам. тоза ки ҳалла комнаташон аделна хушрӯ порядка тоза трезора шуштум, ҳамаро палисоз кардам. ана палисоза мебарам тамом. ҳардушда вана обозӣ доранд, ванара пури об кардагием ки гумшон накунам, ки дар вақти устоо омадан гум кунам, ба як кучара бигардам муҳаммад мустафо гуфта. тамошобино ай беро омадам, ҳамаро об задам, руфтум тоза кардам. ина хомшурбом тайёр шид, шавҳарам омадан, ҳозир духтурора меоянд. ҳозир ёда авқот бардорам, ужин кунанд. ужин бигӯм чӣ бигӯм ак бегаштаги. ина тамошобино меҳмонора интизорем, ҳама иҷора ошабида будам, ову қоқшидиян. ҳанда ҳавлина иҷора ҳамаро руфтам. помидор харӣ рафтестам барои оша салат. дӯстони азиз, аллакай иҳози саҳарай, хулоса шав кӯдакора дастошона ҳалол кардан. амия торта бурдем на халденик мондем дига, дастархонам ҷамъ накардам. намедонам иша ачоқ кунам, уша ачоқ кунам. иш очаҷон мара ачоқ ку мега, иш мега очаҷон мара ачоқ ку. дамо байнакшон ромадам, я дастам да иш, я дастам да иш.
беҳад қим бидай, намедонам хирсандӣ кунам, зиққӣ кунам. Дар овози бачаҳо мардамай гирияра дилҷигарам рехт дар пушти даршон. Дигар ма қабдан натонистам аялав сура хондестам, аялав астағфируллоҳ гуфтестам, аялав хирсандӣ дорум, аялави дигаш бигем ашкҳои шодӣ фаровонем, дилҷигарам рехт. ҳай хулоса ба укол карданашона уқадар наёфтан. Алҳамдулиллоҳ ки созан, нағз гузарондан, шаба хушрухо рафтан. ҳозири аминҷо гаштам пафтагим дар мутаи телевизор ҳардаш мултик дидестан. Мехай бовар кунед, дилам бовар кунед дар кард. Анака ҳози субҳи содиқ шуда як лав ҳамаи пасуда масуда ёра шуштум, ҳамаро ҷобаҷо кардам. خودم توقع بهت قین ایس اوقات بکش ایس پس دست ایس چای بدم که ایس بدو اوس بدو بهت بفرگی ما حس کردم ده که همیشه بفرگی ما حس کردم بهت پام در کردن. انا که انشالله زی دسترخوان جمع میکنم، یک خانه در ایجاره پلیسوس میکنم. فاطمه سالفت کورا گرفته در گیردای دسترخوان نمیخه مانده رفته آمدیسته. медонам ҳози ҳаматон муборакбодӣ мекуне. пешакӣ ба ҳаматон раҳмат. медонам олӣ бо суханҳои нағз менависен. бениҳоят раҳмат, миннатдорум. ҳатман лайкҳои худтона дариғ надоне. беплай лекин ман беҳад хирсанд мешавам лайкотона моне. муҳаммад плоша ҳисоб дорад. 36 билет дошта. ҳамқа дидат. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جانی مادر. مادر برات بمیره قربانی خان